Ассаламу алайкум, шербачаҳои тоҷик, шербачаҳои мусулмон, шербачаҳои тамоми дунё. Мо шумо дар як видео карда будем дар бораи Корея биёин, масъалаи кор, чӣ хел кор кардан. Ҳозир гуфтем як видео кунем дар бораи ойлики маоши Корея ва соати корӣ чӣ хели корҳо ҳастанд. Кореяда бачаҳо арбайт гуфтагӣ, самушел гуфтагӣ ҷо ҳастад ки одаморо ба кор таъмин мекунанд. Ай ҳамун арбайт кор мебуроӣ, кор ҳастай соати ай 8 то 5, ай 8 то 8, ай 8 то 8, ай 9 то 9. Соати 12 соаташ ай 8 то 8 ба доллар примерно $110, $115. $115 12 соата кор. Ҳастай 10 соата ай 8 то 5, 1 соат абед, иш $80, $90 ай кор фарқ мекунад. Чӣ хел намуди корҳо ҳастанд? Ҳастай корҳое ки дар завод мешавад. Заводи ҳастай запчасти мошин мебурорад, шампун мебурорад, пластмас мебурорад, стакан мебурорад, панели телефон мебурорад, станокҳои калон мебурорад, тамоми чиза мебурорад. Ҳамин заводода ойлик $80. Ҳамун шаҳре ки мо кор мекунем. Дигар ҷоҳош фарқ мекунад, ҳамин $5-10 плюс минус. Дигар шаҳрҳо. Ҳастай корҳои стройка камуш $100. Болош то $150, $150. Вай корҳои вазминай ку смен мекашӣ. Камтар вазнинтара ине ки пулуш соза. Ана бо хай нами видеоро тамошо кунем, бо ягон саволо боша, иншоалло мекунем ягон видеои ояндада. Кӯшиш кунем ба ҳол шидестай, таваккал ба Худо. Миёна бандем биёен. Стройка сар шидестай, братану, бихезем биёен.